Идомаи гуфторҳои Радиои Фарҳанг. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Басо ранҷ бурдам дар ин сол 30, аҷам зинда кардам бадин порсӣ. Шунавандаҳои арҷуманд, ба таваҷҷӯҳи шумо маҳфили адабӣ аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Низом Қосим. Дар гуфтори пешин бо шунавандаҳои азиз бадон нукта расидем, ки пас аз марги Доро Искандар ба тахти Эрон нишаст. Шоҳи ҷавонбахт роҳи додварзӣ пеш гирифт, мардумро 5 сол аз боҷ озод кард, ба нодорон чизҳо бахшиду аз дороён чизе наҷуст. Искандар бо васияти Доро ба ҳамсари ӯ Дилорой нома навишта, духтараш Равшанакро ба занӣ хост. Малика бо тамкину солории озодагон марги шавҳарро таҳаммул кард, Искандарро шоҳ шинохт, ба меҳтарони кишвар нома навишт, ки фармонбари ӯ бошанд ва аз азми ҳамсарии фармонравои кишвар бо духтараш Равшанак шодмонӣ намуд. Дар он миён қиссаи шоҳи Ҳинд Кайд ҳикоят шуда буд, ки дамодам ба 10 шаб паси якдигар ҳаме хоб дид ва барои таъбир ба Меҳрон ном порсое рӯй овард. Меҳрон посухаш дод, ки Искандар бо сипоҳи гарон бар ин марзу бум мерасад ва чу хоҳӣ ки бошад туро обрӯй, хирад ёр кун, ҷанги ӯро маҷӯй. Туро 4 ганҷи беназир аст. Яке чун биҳишти барин духтарат, дигар файласуфе аз рози ҷаҳон медорад бо хабарат, сеюм пизишке ки ҳамто надорад ва чаҳорум қадаҳе ки обаш ба хӯрдан кам нашавад. Дили Искандарро бо ин ганҷҳо биёб ва эмин бош. Пас Меҳрони доно 10 хоби Кайдро таъбир кард. Хонае ба хоб дидан, ки аз сурохаш пил мегузашт, маҷози гетии даргузар ва шоҳест бедодгар. Дидани тоҷу тахте, ки аз кафи яке раҳо мешаваду ба дигаре мерасад, далели омадани шахсест ба дил сифлаву ба тан нотавон ва тираравон, ки зердастонро пурғам медораду аз худ бадномӣ мегузорад. Карбоси нағзе, ки аз кашидани 4 покизамағз надарид, ба хоб 4 дини аҳли китоб зардуштӣ, мусавӣ, юнонӣ ва тозист, ки ҳаме баркашанд ин аз он, он аз ин, шаванд он замон душман аз баҳри дин ва оқибат марде покизаю некдил бирасад ва дини яздонро густариш бидиҳад. Хоби чаҳорум, ки ба марди ташнае моҳӣ об мерехт ва сари ташна аз об мегурехт, нишона аз замонест, ки покизамардон аз донишмандӣ хор бишаванд ва сари бемағзон боло бимонад. Таъбири шаҳристоне, ки сокинонаш зикурӣ яке дигареро надид, ҳаме ин бар он, он бар ин нангарид, замонест, ки доноёнаш парастандаи нодонон шаванд. Ба пурсидани тандуруст рафтани бемори сустро таъбир дар расидани замонест, ки дарвеши зор Пеши динордор хор гардад. Аспе дусар, ки хӯришро набуд бар танаш баргузар, ишора аз рӯзгорест, ки мардум чизпарасту худхоҳ бишаванду ба фарёди касе нарасанд. Се хуме, ки дуяш пуроб ва яке хушку нотар буд ва аз рехтан на оби он ду кам мешуд ва на тани ин як пурнам, далел аз омадани замонест, ки осмон саросар биборад ҳам, ба дарвеш қатрае нарасад. Аз гӯсолаи лоғар шир ҷустани гови тандуруст далели он аст, ки чу кайвон ба бурҷи тарозу шавад, ҷаҳон зери нерӯи бозу шавад ва тандуруст ҳаргиз ранҷи дарвеши бемор кам нанамояду ганҷи хеш бар ӯ накушояд. Ва хоби охирин, ки дар даште чашма сар барзада ва ҳамаш шодоб гаштаву худи чашма хушклаб монда, бар расидани шоҳе далолат кунад, ки дониш набошад ба наздики ӯй, пур аз ғам бувад ҷони торики ӯй, ҳар замон нав ба нав лашкар гирд оварад, то ӯро шӯҳраи олам кунад. Вале даври ӯ ҳам бигзарад ва шоҳе бирасад оқибат, ки ҷаҳонро аз бадӣ бираҳонад. Инак давр даври Искандар аст, гуфт дар охир Меҳрони доно ба шоҳи Ҳинд Кайд. Чун биёяд, ҳамон чаҳор ганҷатро бидеҳу гиромиаш бидор, ки донишпижӯҳ ҳасту дорад хирад. Дили Кайд аз ин сухан ором шуд ва ӯ сару чашми Меҳрони доноро бӯсида ба боргоҳи хеш баргашт. Пас он чӣ ҳодисаҳо ба вуқӯъ омаданд, аз гуфтори имрӯза огоҳ хоҳед шуд. Гӯяндаҳо: Назри Яздонӣ, Ҳоҷи Исмоил Пирмуҳаммадзода, Абдурашид Хуҷамқулов, Гулрухсори Сафӣ ва банда. Лашкар кашидани Сикандар сӯи Кайд. Сикандар чу кард андар Эрон нигоҳ, бидонист, кӯ ро шуд ин боргоҳ. Сӯи Кайди ҳиндӣ сипаҳ баркашид, ҳама роҳу бероҳ лашкар кашид. Ба ҷое ки омад Сикандар фароз, дари шорсонҳо кушоданд боз. Аз он марз кас ро ба мардум надошт, зи ноҳид миғфар ҳаме барфарошт. Чо омад бадон шорсони бузург, ки милод хондиш Кайди сутург, дар он марз лашкар фуруд оварид, ҳама буми эшон сипаҳ густарид. Нависандаи номаро хонданд, ба пеши Сикандарш биншонданд. Яке нома бинвишт наздики Кайд, чу шере ки арғунда гардад зи сайд: зи Искандари роду пирӯзгар, худованди шамшеру ному гуҳар. Сари нома кард офарин аз нахуст бар он кас, ки дилро ба дониш бишуст. Зи корон гузинад, ки беранҷтар, чӣ хоҳад, ки бардорад аз ранҷ бар, гироянда бошад ба Яздони пок, аз ӯ дорад умеду зу тарсу бок. Бидонад, ки мо тахтро мояем, ҷаҳондори пирӯзро сояем. Навиштам яке нома наздики ту, ки равшан кунад ҷони торики ту. Бадон гаҳ ки бар ту бихонад дабир, манеҳ пешу инро сиголиш магир. Агар шаб расад, равшаниро мапой, ҳаман дар замон сӯи фармон гирой. Вагар бугзарӣ, зин сухан нагзарам, сару тахту тоҷат ба пай биспарам. Посухи номаи Сикандар аз Кайди ҳиндӣ ба мужда фиристодани чаҳор чизи шигифт. Чу нома бари Кайди ҳиндӣ расид, фиристодаи подшоҳро бидид. Фаровонш бистуду бинвохташ, ба некӣ бари хеш биншохташ. Бадӯ гуфт: шодам ба фармони ӯй, замоне нагардам зи паймони ӯй. Валекин бадин гуна носохта наёям дамон гардан афрохта. Наёяд писанди ҷаҳонофарин, на наздики он подшоҳи замин. Ҳамон гаҳ бифармуд то шуд дабир, қалам хост ҳиндиву чинӣ ҳарир. Маро номаро зуд посух навишт, биёрост бар сони боғи биҳишт. Нахуст офарин кард бар кирдгор, худованди пирӯзиву рӯзгор, худованди бахшандаву додгар, худованди мардиву доду ҳунар. Дигар гуфт: гар номвар подшоҳ напечад сари мардуми порсо, нашояд ки дорем чизе дареғ зи дорандаи лашкари тоҷу теғ. Маро чор чиз аст, кандар ҷаҳон касеро набуд ошкору ниҳон. Набошад касеро пас аз ман ба низ бадин гуна андар ҷаҳон чор чиз. Фиристам чу фармоядам пеши ӯй, вазон тоза гардад дилу кеши ӯй. Вазон пас чу фармоядам шаҳриёр, биёям парастиш кунам бандавор. Боз фиристодани Сикандар фиристодаро барои дарёфтани чаҳор чизи шигифт. Фиристода омад ба кирдори бод, бигуфт он чӣ бишниду нома бидод. Сикандар фиристодаро гуфт: рав, ба наздики он номвар боз шав, бигӯяш ки он чиз кандар ҷаҳон касеро набуд ошкору ниҳон, ки дидем худ буданӣ ҳар чӣ буд, сипеҳр офариниш нахоҳад фузуд. Биомад фиристода аз назди шоҳ, ба кирдори оташ бипаймуд роҳ. Чунин гуфт бо Кайд кон чор чиз, ки касро ба гетӣ набудааст низ, ҳаме шоҳ хоҳад ки донад ки чист, ки нодиданӣ ё ки нобуданист. Чу бишнид Кайд он зи бегона ҷой, бипардахту биншаст бо раҳнамой. Фиристодаро пеш биншохтанд, зи ҳар дар фаровонш бинбохтанд. Вазон пас фиристодаро шоҳ гуфт, ки ман духтаре дорам андар нуҳуфт, ки гар бинадаш офтобе баланд, шавад тира аз рӯи он арҷманд. Каманд аст гесӯш ҳамранги қир, ҳаме ояд аз ду лабаш бӯи шир. Ҳам орад зи болои ӯ сарву бум, ду рафшон кунад чун сарояд сухун. Зи дидори чеҳраш хират бугзарад, ҳаме дониши ӯ хират парварад. Чу хомӯш бувад ҷои шарм асту бас, чунӯ дар замона надидааст кас. Сипаҳбад нажод асту яздон параст, дили шарму парҳез дорад ба даст. Яке ҷом дорам ки пурмай кунӣ, вагар оби сард андар ӯ афканӣ, ба ду рӯз агар бо надимон ба ҳам нишинӣ, нагардад май аз ҷом кам. Ҳамат май диҳад ҷому ҳам оби сард, шигифт он ки каммӣ нагирад зи хвард. Саввум он ки дорам яке нав пизишк, ки иллат бигӯяд чу бинад сиришк. Агар бошад ӯ солиён пеши гоҳ, зи дарде напечад ҷаҳондор шоҳ. Чаҳорум ниҳон дорам аз анҷуман, яке файласуф аст наздики ман. Ҳама буданиҳо бигӯяд ба шоҳ, зи гарданда хуршеду рахшанда моҳ. Фиристодаи номвар бозгашт, бадон роҳ бо бод анбоз гашт. Биомад ба пеши Сикандар бигуфт: Дили шоҳи гетӣ чу гул баршукуфт. Бадӯ гуфт: агар бошад ин гуфта рост, бадин чор чиз ин ҷаҳонро баҳост. Чу инҳо фиристад ба наздики ман, дурахшон кунад ҷони торики ман. Бару буми ӯро накӯбам ба пой, бадин некӯӣ бозгардам зи ҷой. Фиристодани Искандар нӯҳ марди доно барои дидани чаҳор чизи шигифт. Гузин кард аз румиён мард чанд, хирадманд бо донишу бегазанд. Яке нома бинвист пас шаҳриёр, пур аз пӯзишу рангу бӯю нигор, ки нӯҳ номвар устуворони хеш, ҷаҳондидаву роздорони хеш, хирадманду бо фарру бо шарму рой, ҷаҳонбину пурдонишу раҳнамой. Фиристодам инак ба наздики ту, напечанд аз рои борики ту. Ту ин чизҳоро бадешон намой, бимон то бибошанд он ҷо ба ҷой. Чу ман нома ёбам зи пирони хеш, аз ин пурҳунар ёдгирони хеш, ки бугзашт бар чашми мо чор чиз, ки андар ҷаҳон кас надидааст низ. Нависем пас номае бар паринд, ки кайд аст то бошад ӯ шоҳи ҳинд. Хирадманд нӯҳ марди румӣ бирафт, зи назди Сикандар сӯи кайд тафт. Чу солори ҳинд он саронро бидид, фаровон бипурсиду посух шунид. Чунон чун бибоист бинвохтшон, яке моявар ҷойгаҳ сохтшон. Дигар рӯз чун осмон гашт зард, бароҳехт хуршед теғи набард. Биёростанд духтари шоҳро, набояд худ оростан моҳро. Ба хона дарун тахти заррин ниҳод, ба гирд андар ороиши чин ниҳод. Нишаст аз бари тахт хуршед чеҳр, зи ноҳид тобандатар бар сипеҳр. Бирафтанд бедор нӯҳ марди пир, забон чарб гӯяндаву ёдгир. Фиристодашон шоҳ сӯи арӯс, бар овози Искандари файлақус. Чу диданд пирон рухи духти шоҳ, дурахшон аз ӯ хонаву тоҷу гоҳ. Фурӯ монданд андар ӯ хир хир, зи дидори ӯ сус шуд пои пир. Хирадманд нӯҳ пир монданд ба ҷой, забонҳо пур аз офарини худой. На ҷои гузар дид аз эшон яке, на зӯ чашм бардоштанд андаке. Чу фарзонагон дертар монданд, кас омад бари шоҳашон хонданд. Чунин гуфт бо румиён шаҳриёр, ки чандин чаро будатон рӯзгор. Ҳамон одамӣ буд кон чеҳра дошт, ба хубӣ зи ҳар ахтаре баҳра дошт. Бадӯ гуфт румӣ ки эй шаҳриёр, ба айвон чунӯ кас набинад нигор. Кунун ҳар яке аз як андоми моҳ, фиристем нома ба наздики шоҳ. Нишастанд пас файласуфон ба ҳам, гирифтанд қиртосу қиру қалам. Набиштанд ҳар мӯбаде он ки дид, ки қиртос аз анқоз шуд нопадид. Зи наздики эшон саворе бирафт, ба назди Сикандар ба миллод тафт. Чу шоҳи ҷаҳон номаҳошон бихонд, зи гуфторашон дар шигифтӣ бимонд. Ба нома ҳар андом ро ҳар яке сифат карда буданд зу андаке. Бадешон ҷаҳондор посух навишт, ки баҳ баҳ бидиданд пирон биҳишт. Кунун боз гардед бо чор чиз, бадин бар фузунӣ махоҳед низ. Чу маншури аҳди ману ро диҳед, шумо бо Фуғистон буна барниҳед. Наёзорад ӯро касе зин сипас, аз ӯ ёфтам дар ҷаҳон доду бас. Овардани нӯҳ марди доно чаҳор чиз аз кайди ҳиндӣ ба назди Искандар. Фиристода баргашт аз он тоза бум, биомад ба наздики пирони Рум. Чу он мӯбадон посухи Шаҳриёр бидиданд бо ранҷ дида савор, аз айвон ба наздики шоҳ омаданд, бадон номвар боргоҳ омаданд. Бар ӯ хонданд посухи нома ро, паёми ҷаҳондори худкома ро. Сипаҳдори Ҳиндустон шод гашт, ки аз ранҷи Искандар озод гашт. Гузин кард 100 мард аз он ҳиндувон, хирадманду гӯёву ширинзабон. Дари ганҷ беранҷ бикшод шоҳ, гузин кард зу ёраву тоҷу гоҳ. Ҳамон гавҳару ҷомаи нобурид, зи чизе ки шоистатар баргузид. Бибурданд 300 шутурвор бор, ҳама ҷомаву гавҳари шоҳвор. 10 уштур ҳама бор динор кард, 10 уштур зи ганҷи дирам бор кард. Яке маҳди пурмоя аз уди тар, бар ӯ бофта зарру чанде гуҳар. Ба 10 пил бар тахти заррин ниҳод, ба пиле ки пурмоятар зин ниҳод. Фуғистон биборид хунин сиришк, ҳаме рафт бо файласуфу пизишк. Қадаҳ ҳамчунон номдори ба даст, ҳама саркашон аз майи ҷом маст. Фуғистон чу омад ба наздики шоҳ, яке тоҷ бар сар зи мушки сиёҳ. Басони зиреҳ бар гули арғувон, барафканда буд моҳрух гисувон. Чу сарви сиҳӣ бар сараш гирд моҳ, нашоист кардан баду дар нигоҳ. Ду чашмаш чу ду наргис андар биҳишт, ту гуфтӣ ки аз ноз дорад сиришт. Сикандар нигаҳ карда болои ӯй, ҳамон мӯю рӯю саропои ӯй. Ҳаме гуфт кینت чароғи ҷаҳон, ҳаме офарин хонд андар ниҳон. Бадон додгар ку сипеҳр офарид, бадин гуна болову чеҳр офарид. Бифармуд то ҳар ки бихрад буданд, бадон лашкари Рум мӯбад буданд. Нишастанду ӯро ба оин бихост, ба расми масеҳову пайванди рост. Бар ӯ рехт динор чандон зи ганҷ, ки шуд моҳ ро роҳ рафтан ба ранҷ. Озмудани Искандар файласуфу пизишку ҷоми кайд. Чу шуд кори он сарвбун сохта, ба оини ӯ ҷой пардохта, бипардахт аз он пас ба донанда мард, ки чун хезад аз дониш андар набард. Пур аз равғани гов ҷоми бузург фиристод зи файласуфи сутург, ки инро ба андомҳо барбимол, сурину миёну бару пушту ёл. Биёсой то мондагӣ бифканӣ, ба дониш маро мағзу ҷон оганӣ. Чу доно ба равған нигаҳ кард, гуфт, ки ин банд бар ман нашояд нуҳуфт. Ба ҷом андар афканд сӯзан ҳазор, фиристод бозаш бари шаҳриёр. Ба сӯзан нигаҳ кард шоҳи ҷаҳон, биовард оҳангаре дар ниҳон. Бифармуд то гард бугдохтанд, зи оҳан яке муҳрае сохтанд. Сӯи марди доно фиристод зуд, чу доно нигаҳ кард оҳан бисуд. Фиристод аз он оҳани тираранг, яке оина карда равшан зи занг. Бибурданд назди Сикандар ба шаб, ваз он роз накшод бар бод лаб. Сикандар ниҳод оина зери нам, ҳаме буд то шуд сиёҳу дижам. Бари файласуфаш фиристод боз, бадон кор шуд рамзи оҳан дароз. Хирадманд биздуд оҳан чу об, фиристод бозаш ҳаман дар шитоб. Зидудаш ба дору казон пас зи нам, нагардад ба зудӣ сиёҳу дижам. Ба посух ба доно чунин гуфт шоҳ, ки ҳар дил ки он гашта бошад сиёҳ, ба базму ба разму ба хун рехтан, ба ҳар ҷой бо душман овехтан, суханҳои борики марди хирад чу дил тира бошад куҷо бугзарад? Сикандар нигаҳ карду ӯро бихонд, бипурсиду бар зери гоҳаш нишонд. Сухан гуфташ аз ҷоми равған нахуст, ҳаме дониши номвар бозҷӯст. Чунин гуфт бо шоҳ марди хирад, ки равған бар андомҳо нагзарад. Ту гуфтӣ ки аз файласуфони шаҳр, маро худ зи дониш фузун аст баҳр. Ба посух чунин гуфтам эй подшоҳ, ки донодилу мардуми порсо, чу сӯзан пайи устухон биспарад, агар санг пеш оядаш бугзарад. Туро гуфтам ин чарбгуфтор ман, равону дилу роҳи ҳушёр ман. Сухан дорад аз мӯй бориктар, туро дил зи оҳан на ториктар. Ту гуфтӣ бар ин солиён баргузашт, зи хунҳо дилам пур зи зангор гашт. Чӣ гуна ба роҳ ояд ин тирагӣ, чӣ печам суханҳо бадин хирагӣ? Туро гуфтам аз дониши осмон, зидоям дилат гар шавад бадгумон. Аз он пас ки чӯб об гардад ба ранг, куҷо кард ёрад бар ӯ кор занг? Писанд омадаш нағз гуфтори ӯй, дилаш тезтар гашт бар кори ӯй. Бифармуд то ҷомаву симу зар, биёвард ганҷуру ҷоми гуҳар. Ба доно супурданду доно бигуфт, ки ман гавҳаре дорам андар нуҳуфт. Ки ёбанд аз ӯ чизу бедушман аст, на чун хоста ҷуфти оҳарман аст. Ба шаб посбонро нахоҳам ба музд, ба роҳе ки бошам натарсам зи дузд, ки дониш ба шаб посбони ман аст, хирад тоҷи бедори ҷони ман аст. Хирад бояду донишу ростӣ, ки кажжӣ бикӯбад дари костӣ. Маро хурду пӯшиданӣ зин ҷаҳон, бас аз шаҳриёр ошкору ниҳон. Ба бешӣ чаро шодмонӣ кунам, бадин хоста посбонӣ кунам? Бифармой то ин барад боз ҷой, хирад бод ҷони туро раҳнамой. Сикандар аз ӯ монд андар шигифт, зи ҳар гуна андешаҳо баргирифт. Бадӯ гуфт: аз ин пас маро бар гуноҳ нагирад худованди хуршеду моҳ. Харидорам ин рою панди туро, сухан гуфтани судманди туро. Озмудани Искандар пизишки Ҳиндустонро. Бифармуд то рафт пешаш пизишк, ки иллат бигуфтӣ чу диди сиришк. Сари дардмандӣ бадӯ гуфт чист, ки бар дарди он кас бубояд гирист. Бадӯ гуфт: ҳар кас ки афзун хӯрад, чу бар хон нишинад, хӯриш нашмарад. Набошад фаровонхӯриш тандуруст, бузург он ки ӯ тандурустӣ биҷуст. Биомезам акнун туро доруе, гиёҳон фароз орам аз ҳар сӯе, ки ҳамвора бошӣ ту зуд тандуруст, набояд ба дору туро тан бишуст. Ҳамон орзуҳо биафзоядат, чу афзун хӯрӣ чиз нагзоядат. Ҳаме ёд дор ин суханҳои нағз, биафзояд андар танат хуну мағз. Шави бар тани хеш бар комгор, дилат шод гардад чу хуррам баҳор. Ҳамон ранги чеҳрат ба ҷой оварад, ба ҳар кор покиза рой оварад. Нагардад пароканда мӯят сафед, зи гетӣ сафедӣ кунад ноумед. Сикандар бадӯ гуфт: нашнидаам, на касро зи шоҳон чунин дидаам. Гарори ту ин нағз дору ба ҷой, ту бошӣ ба некӣ маро раҳнамой. Харидор бошам туро ман ба ҷон, шави бегазанд аз бади бадгумон. Варо хилъату некӯиҳо бисохт, зи доно пизишкон сараш барфарохт. Пизишки сароянда омад ба кӯҳ, наёвард бо хештан зон гурӯҳ. Зи доноӣ ӯро фузун буд баҳр, ҳаме заҳр бишнохт аз пойзаҳр. Гиёҳони кӯҳӣ фаровон дуруд, биафканд аз ӯ ҳар чӣ бекор буд. Аз ӯ пок тарёкҳо баргузид, биомехт дору чунон чун сазид. Танашро ба доруи кӯҳӣ бишуст, ҳаме дошташ солу маҳ тандуруст. Чунон буд ки ӯ шаб нахуфтӣ басе, биомехтӣ шод бо ҳар касе. Ба кори занон тез будӣ бараш, ҳаме нарм ҷое биҷустӣ сараш. Аз он пас ба коҳиш гироид шоҳ, надошт андар он ҳеҷ танро нигоҳ. Чунон буд ки рӯзе биомад пизишк, зи коҳиш нишон ёфт андар сиришк. Бадӯ гуфт: аз хуфту хези занон ҷавон пир гардад ба тан бегумон. Баронам ки бедор будӣ се шаб, ба ман бозгӯй ину букшой лаб. Сикандар бадӯ гуфт: ман равшанам, аз озор сустӣ нагирад танам. Писандида донои ҳиндустон набуданд дар он кор ҳамдостон. Чу шаб тира гашт аз набишта биҷуст, биомехт доруи коҳиш дуруст. Сикандар ҳамон шаб ба танҳо бихуфт, наёмехт бо моҳдидор ҷуфт. Ба шабгир чун андар омад пизишк, нигаҳ кард вайро бидидаш сиришк. Биандохт дору баромиш нишаст, яке ҷом бигирифт шодон ба даст. Бифармуд то хон биёростанд, навозандаи руду май хостанд. Бадӯ гуфт шоҳ: он чаро рехтӣ, чу бо ранҷ дору биомехтӣ? Бадӯ гуфт: шоҳи ҷаҳон дӯш ҷуфт наҷусту шаби тира танҳо бихуфт. Чу танҳо бихуспӣ ту эй шаҳриёр, маро ҳеҷ дору наёяд ба кор. Сикандар бихандиду зӯ гашт шод, варо гуфт: бе ҳинд гетӣ мабод. Пизишкону ахтаршиносон ҳама, ту гуфтӣ ба Ҳиндустон шуд рама. Яке бадра динору аспи сиёҳ ба ҳаррои заррин бифармуд шоҳ. Пизишки хирадмандро доду гуфт, ки бо пок роят забон бод ҷуфт. Озмудани Искандар ҷоми кайдро. Ваз он пас бифармуд, кон ҷоми зард биёранд пур карда аз оби сард. Ҳаме хӯрд ҳар кас аз он ҷом об, зи шабгир то буд ҳангоми хоб. Бихӯрданд об аз пайи хуррамӣ, зи хӯрдан наёмад баду дар камӣ. Бадон файласуф он замон шоҳ гуфт, ки андар ҷаҳон кайдро нест ҷуфт. Аз ин пас нахонем Ҳиндустон, магар хонаи кайди ҷодуситон. Ба чеҳра надоранд чизи фузун, шигифтанд дар ин банду чандин фусун. Бадон файласуф он замон шоҳ гуфт, ки ин дониш аз мо набояд нуҳуфт, ки афзоиши оби ин ҷом чист? Нуҷумист ё олати ҳиндувист? Чунин дод посух, ки эй шаҳриёр, ту ин ҷомро хормоя мадор, ки ин дар басе солиён кардаанд, бадин андарун ранҷҳо бурдаанд. Аз ахтаршиносони ҳар кишваре, ба ҷое ки буд номвар меҳтаре, бари кайд буданд, кин ҷом кард ба рӯзи сафеду шаби лоҷвард. Ҳаме кори ахтар нигаҳ доштанд, фаровон бадин рӯз бигзоштанд. Ту аз миғниётис гирин нишон, ки ӯро касе кард оҳанкашон. Ба таб инчунин ҳам шудаст обкаш, зи гардун бигирад ҳаме оби хваш. Ҳаме об гирад, чу гирад камӣ, набинад ба равшан ду чашм одамӣ. Чу гуфтори доно писанд омадаш, суханҳои ӯ судманд омадаш. Чунин гуфт пирони милодро, ки ман аҳди кайд аз пайи додро ҳаме нашканам то бимонам ба ҷой. Ҳама пеши ӯ буд бояд ба пой. Чу ман ёфтам зу чунин чор чиз, бар ин барфузунӣ наҷӯем низ. 200 бор каш хоста барниҳод, 100 афсар зи гавҳар бар он сар ниҳод. Ба кӯҳ андар оганд чизе ки буд, зи динору аз гавҳари нобисуд. Чу дар кӯҳ шуд ганҷҳо нопадид, касе чеҳраи оганида надид. Ҳама ганҷ бо он ки кардаш ниҳон, надиданд зон пас кас андар ҷаҳон. Зи ганҷи ниҳон карда дар кӯҳсор, биёвард бо хештан ёдгор. Шумо маҳфили адабиро аз рӯи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед. Шоду пирӯз бошед.